салом мухлисони Барселона ва канали Барса ТG. Хави баъди бозӣ бо Бавария киро таъриф кард? Шикасти Барса дар Лигаи Чемпионҳо тақрибан 20 миллион евро зарар овард. Фати ба худ дастаи нав кофта истодааст. Барои чӣ Хавиро аз вазифа сабукдош накарданд? Ҳамаи ин мавзӯъҳои муҳими дастаи каталониро дар навори имрӯзаи мо хоҳед фаҳмид. Аз шумо чун ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан, аз мо бошад наворҳои ҷолиб омода сохтан. Акнун барои чишта тамошоро идома диҳед. фаромӯш накунед ки Барселона имшаб бо Валенсия бозии навбатиашонро дар Ла Лигаи Испания доир мекунанд ки ҳадафи ҳарду даста соҳиби имтиёз шудан аст. тамошои ин ва дигар рақобатҳоро шумо метавонед бо хизматрасониҳои шарики мо 1x боз ҳам шавқовартар кунед. дар 1x регистратсияи осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус $200 бо промокоди Барса TG. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. барои дастаи Барселона бозии охир дар даври панҷуми Лигаи Чемпионҳо ба шаби таҳшати мухлисони футболбозон табдил ёфт. қаблан ҳам шанси даста барои баромадан ба плей-оффи Лигаи Чемпионҳо қариб дида намешуд, вале баъди пирӯзии Интер ба Виктория аллакай расман Барсаро ба Лигаи Аврупо равон кард. дарду алами онҳое ки дар фикри Барселона ҳастанд ҳанӯзам кам нашудааст ва биёед бинем ки Хави баъди бозӣ дар назди рӯзноманигорон аз ки таърифу тавсиф намуд. ман ба лоиҳаи даста дар мавсими ҷорӣ боварии комил дорам. ҳадафи мо ба даст овардани ҷоизаҳо мебошад. дар Лигаи Чемпионҳо муваффақ нашудем, вале дар дигар мусобиқот рақобатро идома хоҳем дод. ба президенту роҳбарияти даста умед дорам ва мо ба ҳадафи худ хоҳем расид. новобаста аз мушкилиҳо бояд қайд кунам ки мо дар ҳаят бозингарони асосию захиравӣ надорем. касе ки хуб тамринҳоро сипарӣ кунад дар бозиҳо ба майдон мебарояд. боварии ҳаяти мураббиён ба Балде зиёдтар аст. ӯ худро ҳар бор нишон медиҳаду сазоворона дар бозиҳо ҳунарашро истифода мебарад. ӯ бозингари беҳтарин мебошад. ҳамагон аз ин изҳороти Хави то ҷои ҳайронам шуданд. ӯ бори аввал Левандовскиро қайд накарду, балки бозингари ҷавони даста Алекс Балдеро таъриф намуд. дар ҳақиқат ҳам коре ки ин ҳимоятгари 18-сола карда истодааст фавқулода мебошад. ӯ Албаву Алонсоро гузашта нишон дода истодааст ки даври кадрҳои ҷавон аст. дар тими миллии Испания ҳам боварӣ доранд ки Балде дар мавқеи ҳимоятгари канори чап ҳунари хуб нишон дода, дар ҷоми ҷаҳон кӯмаки лозимаро ба мунтахаб хоҳад расонд. каталониҳо бо ҳама риски кардаашон пеш аз мавсим қарзу қавола карда ҳаятро нав карданду умед доштанд ки ҳадди аққал то ба даври якчорниҳои мусобиқаҳои аврупоӣ роҳ меёбанд. баъд аз оне ки Барселона аз гурӯҳи худ дар Лигаи Чемпионҳо натавонист барояд, даста ба буҷаи худ тақрибан 20 миллион евро зарар мебинад. дар мавсими ҷории мусобиқот даста аллакай 67 миллион евро фоида ба даст овардааст ки 34 миллиони он барои нишондоди таърихиаш арзобӣ мешавад. агар дар даври охирини марҳилаи гурӯҳӣ пирӯз шаванд, боз 12 миллиони еврои дигар ва дар сурати мусовӣ 900 000 евро подошпулӣ мегиранд. новбаста аз ин маблағҳои қайдшуда аз нақшае ки даста дошт камтар аст. агар даста аз гурӯҳаш мебаромад 9,6 миллион евро, ана агар ба даври якчорниҳоӣ роҳ меёфт, боз 10,6 миллион еврои дигар ба хазинаи даста меомад ки афсус ин кор дигар имконнопазир шуд. даста танҳо як роҳ дорад ки дар Лигаи Аврупо ғалаба ба даст ороду 14,9 миллион евро ҷоизапулӣ гирад. ин максимум маблағе мебошад ки барои ғолиби мусобиқаи дуюмдараҷаи аврупоӣ дода мешавад. аз дода қаноат куну бо дод бизӣ. акнун даста бояд тамоми талоши худро карда соҳиби ин ҷом бояд шавад ки каме ҳам бошад буҷаи даста фоида ба даст орад. вагарна вой бар ҳоли Лапорта ки намедонад сарашро дар кадом санг занад. аллакай баъди нокомиҳои зиёд мухлисони Барселона даъвои онро доранд ки Хавиро аз вазифа гиранду ягон сармураббии дигар ба ҷояш таъин шавад. ин эътирозҳо ҳанӯз чанд вақт пеш баромада буданд ки худи Хави ишора карда буд ки ман барои кӯмак инҷо ҳастам. мо якҷо дастаи наверо сохта истодаем ки рақобатпазир дар мусобиқаҳои бонуфуз бошад. бале баъзе мушкилиҳо пеш омаданд ки мо ҳам интизораш набудем, вале инро фаромӯш накунед ки ҳадафи мо ҷоиза ба даст овардан аст. агар мо ягон ҷомро ба даст наорем, ба ҷои ман дигар кас меояд. аз ин гуфтаҳои Хави бармеояд ки ҳоло аз ҷониби роҳбарияти даста ягон огаҳӣ ё фишор сари Хави наомадааст. Лапорта ба ӯ боварии калон дорад ва умед ба он аст ки Хавие ки рагу пайванди каталонӣ дорад, метавонад дар ояндаи наздик дастаеро созад ки фаворити ғолибият дар ҳама ҷо мешавад. ҳамчунин фаромӯш набояд кард ки Хави ҳоло 1 сол аст ки дар ин вазифа аст ва дар ин муддат агар аз дигар сайёра ҳам сармураббӣ биёранд, касе наметавонад аз ҳозира дида ба даста кӯмаки бештар расонад. барои ҳамин сабр талх асту меваи ширин дорад гуфта мунтазир мемонему. тамом.
дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Telegram-и худро таъсис доданд бо номи Utka Games, ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунад ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. онҷо бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мебароянд. барои ҳамин тестарак ба силкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Utka Games обуна шавед ва бурд намоед. дар чанд бозии охир хави аз Фатие ки меросхӯри Месси гуфта мешуду рақами 10 дастаро ба ӯ додан истифода намекунад. ба ин бечора танҳо дар охирҳои қисми дуюм имкони бозӣ кардан дода мешуд ки норозигии Фатиро ба миён овардааст. қаблан Фати изҳори норозигӣ мекард ки ба ӯ вақти ками бозӣ дар даста дода шуда истодааст, вале касе ба додаш нарасид. ҳоло бошад сабру тоқати ӯ лабрез шудаасту мехоҳад тарки даста кунад, аммо бошкӯҳ то ба ҳол ҳеҷ парвое аз ин надораду оромона рафтор карда истодааст. бинобар хабарҳои охир Фати ба агенти худ Жорже Мендеш гуфтааст ки ба ӯ дастаи нав ҷӯяд, то ки дар тобистони оянда тарки даста намояд. дар 16 бозии охири даста Ансу танҳо 3 маротиба ба ҳайати асосӣ шомил шудааст. новобаста аз ин ӯ дар ҳисоби худ 3 голу 3 ассисти дигарро навиштааст. дастаҳои зиёди аврупоӣ, масалан Манчестер Сити, ба ин ҳамлагари ҷавони бомаҳораттарин дар насли нав мароқи зиёд зоҳир карда истодааст, вале медонед чаро Барса парвои чизе надорад? чунки дар шартномаи нави Фати маблағи гузаришаш 1 миллиард евро нишон дода шудааст ки ягон даста ҳозири пардохти ин миқдор маблағ нест. бояд қайд кунем ки Фати бо Барселона то соли 2027 шартнома дорад. хайр барои чӣ ин гуна бозингарро маҷбур меқапанду имкон намедиҳанд ки то дар бозиҳо иштирок варзад? акнун хави маҷбур аст ё Фатиро мавқеъ дар даста диҳад, ё ӯро раҳо кунанд ки маҳораташ аз бекорӣ мисли газу бензин ба ҳаво бухор нашавад. дӯстон, дар охир оиди бозии имрӯзаи даста каме гуфта мегузарем ки Барселона дар сафар барои 3 холи навбатии Ла Лига дари хонаи Валенсияро мекӯбад. ин мавсим дастаи Гатузо 4 ғалаба, 3 мусовӣ ва 3 бохтро аз сар гузаронидааст ки вазъи дастаро ногувор кардааст. муқобили чунин даста бозии хуб нишон дода ғалаба кардан мисли обу ҳаво зарурӣ мебошад. Барселона ки фазои дохилиаш ба назар хуб асту мехоҳад ғалаба кунанд, ҳама дарду аламашонро дар ин бозӣ мебароранд. интизор аст ки даста аз ҳар ду канорҳо ҳамлаҳои хатарнок бароҳ монаду имкони муҳофиза ба рақиб надиҳад. ба фикри шумо оё дар чунин рӯзҳои сахт Барса метавонад бо сари баланд ба хонааш баргардад? даста то куҷо муқобили камбаҳоҳои чемпионат аз ин ба баъд муваффақ мешуда бошад? ин ҳама саволҳо ҷавоби худро имрӯз соати 12 шаб медиҳад. ҳатман пешгӯии худро дар комментария нависеду тамошои бозиро аз даст надиҳед. ба ҳамин тамом то наворҳои баъдӣ тансият бимонед дӯстон.